ассалому алайкум дӯстон бародарон тамошобинони канали Аҳли Ютуб, хуш омадед ба канали мани канали Чору ТВ. Подписчикони азиз, умедворам ки сиҳату сарбаланду хонобуд ҳастед. ҳар куҷо бошед, худованд нигаҳбони шумо бошад. дӯстони азиз, ман имрӯз баҳри шумо якстар супер ғунудинчаи ластичка. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ҳатман каналро дастгирӣ мекунед, далши наворо то охира тамошо мекунед. беҳад ғунудинчаи фасонай айнаво бирашед. ин мола ҷӯшида дандонашу пура маълумоташ як ба як ба шумо гуфта нишон метаҳем. осонҷӯша моли беҳтарин, моли хуб аст. ману дӯстони азиз, як бор гашти гова хишро тамошо мекунед. беҳад ғунудинчаи ояндадори иншоалло моли хуб мешидани аст. мана як бор гашти гова хишро тамошо кунед. қаду басша фасончака ластичка мегӯям дӯстони азиз. чанд хел бигем фасонака. мана ин заҳматҳои ба хотири шумо аст. шид мешавад. бё гусолаш олум кун. мана дӯстони азиз, гусолаша олум кардем. гусолаша ғунуҷини беҳтарин аст. ояндадоре. мана тули ғунудинчаро бинед. беҳад тули нағз зодаги. мана олум кардем. мешинем ҷӯшидаша ҳатман нишон метем. бародаро дидесен омадани шири хушро ҳама метем. мана нигоҳ кунем. гов бастаги ҳеҷ ки қапидагӣ нестай. гуфтем гусолаш ғунудинчаи нағз аст. мана омадани шири хушро ҳама метем. ранги фантана мисли ҳар вақта осонҷӯшидам гаранти ҳаст. агар мо шатаб зана хишаб мака чучукру боша гарантия Чору ТВ 100% ҳаст. мана нигоҳ кунед, ранги фантана шид мешава. биё ина дӯстони азиз дестен шири чихел ғавс аст. ин моли карпати худаш шириш маълум аст. мана сару пистони ғунуҷина дестен иншоалло говҷӯ шудам раҳмат мегӯям. мана ку масъалаи дандонош дӯстони азиз дестен гуфтем ку ғунуҷина оли ду дандона ана якум зойша фикрои шумо. мана дӯстони азиз, як бор гашти гова тамошо мекунем. беҳад ғунуҷини фасон аст. мо қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. рақамҳои телефони мо 905 090600 дар ин рақамҳо ватсап кунед. рақамҳои дасти манам кор мекунад. ҳамин гов дӯстони азиз ба ҳамин якум гусолагиш то 6 ҳафтара ҷӯшидасем бо вобаста дар хӯрокаш. нархномаиро ба хотири подписчикҳо баланд намегӯм, ба хотири моҳи муборак. мана дестен қаду басти гова дӯстони азиз 19800 мегӯм. мана дестен камтарак муомила мекунам, дастсафка мекунам дӯстони азиз. дастсафка бо дорум тамоми шаҳр нометавист. боқӣ зиндаву сарбаланду хонобуд бошед. ҳар куҷо бошед, худованд нигаҳбони шумо бошад. бизор аймони хел молои хубу ояндадор бигиред. раҳмат бигем подписчикҳо. обод бошед.